Straji Caravan нигоҳ кунед. Соли 2003 мотор инжектор, газ, бензин, гази евро 4 дора. Кондиционерш кор мекуна. Ҳуҷҷат солона надора. Транзит тайёра, мақсад утилизация дора. Тонировкаш 8 моҳ буд. Тонировкаш 8 моҳ. Балонош нигоҳ кунед. 4 балон навай. Дискои заводской худшай. И свети беҳтарин свет ай мақсад. И свет камай. Бисёр мардам ҳамин свет ай мақсад интихоб мекуна. Светои базебан. Нигоҳ кунед. Дарои қафо ручное. Чихол пихол хеле задагӣ нестай. Мошин заводской худшай ҳама чизош. Дарои пеш электропакет ай. Ина майтафон, механик. Кондиционерш кор мекуна. Чанд сум гуфти ака? 75 сум бо як. 75000 бо савдо мешава. Алиш ҳаст ё нест? Не. Алиш нестай. Номро чанда ака? 94 904 55 55 08 0878. Охираш 73. Нигоҳ кунед. Toyota Fielder соли 2008, мотори 1.5 бензини холли. Коробка автомат. 4WD айна. Нигоҳ кунед. ҳолати берунашай. 4 балон 4 диска заводской ай. Хче 4 балонаш 90-80% гӯен хато намекунем. Ҳуҷҷати солонаш чанд қай ака? 0 ай тонировка дора? Тонировка чанд қай дига? То 24 ҳамин моҳай тонировка ҳуҷҷати солона дора. Кине ҳолати дирнаш оз мебинем. Дарои қафо электропакет чихол задагӣ тайёр ай. Мақсад барои раҳои дур, барои такси ҳамин мошиношро беҳтар мақсад чӣ мекунанд мегиранд. Нигоҳ кунед электропакет, блокировкаи даро, экран, коробка автомат. Ина берунаш. Ина мотор. Аккумулятор нава, ина фигураи пешеш. Чанд сум гуфти ака? 85000 бо савдо мешава. Алиш намешава. Алиш вариант мебинем. Номро акара мемонам дар зери навон занг занем мақсад алиша мешава. Номро чанда ака? 907 51 19 76. Занг зане ҳатман савдо мешава, алиша мешава. ассалому алайкум дӯстони азиз, старти бозии нав дар YouTube канали Некрус Шоу. Номи бозӣ BMW қош мешавад дӯстони азиз. Дар бозӣ 100 та призи беҳтарин, 4 та шоҳҷоиза мошина. нигоҳ кунед чӣ хел мошинакҳои базеб мондагем ба 96 таи дига конвертои пулӣ. Нархи чипташам арзон ба ҳама дастрас мешавад. 30 сомони тоҷикӣ, 250 урусӣ. рақамҳои душанбестиву WhatsApp дар болои навор мебурояд. скриншот карда бигирем ки дар давоми навор дига намешавад. такрорш мекунам. +992 033 324. дар WhatsApp салом менависӣ. маълумоти пура оиди бозӣ, картаи Сбербанк ҳамаи чира равонат мекунем. метавонӣ чипта бигирӣ. шахсое ки ай душанбести сум равон мекунем, пеши ҳамин номро 992 033 324 бизанед. сумтон мегзарад. чектона дар WhatsApp рӯи кинена. ба 30 сомони чипта мегирен. шумо чӣ бурд мекунед? нигоҳ кунед. главни шоҳҷоиза BMW E60 бо тахаллуси BMW қош дӯст. Бародарон, Toyota Camry соли 2011, мотор 2.5, мотор 2.5, бензини холли. Транзит кардагӣ тайёраи ҳуҷҷати солона 3 моҳ дора, тонировкаи 100% 3 моҳ дора. 4 балонаш 50-60%. Ина ҳолати берунаша нигоҳ кунед. 90% ам бигем хато намекунем. 100% ам бигем хато намекунем. Ина нигоҳ кунед. Ягон деталш кор надора. Ягон детал кор надора. Ина электропакет салон кожния. 4 дар электропакет ҳама чӣ дора. Нигоҳ кунед. Ина коробка автомат, экран, блокировкаи даро, ҳама чӣ аст. кондиционерш кор мекунад ҳаво? кондиционер кор мекунад. чанд сум гуфти амак? 115,000 бо муомила дора. алиш намешава? алиш мешава? алиш мешава. номро чанда яка?
93 331 331 25 25 занг занен ҳама савдо мешава ҳам алиши ҳам ҳаста яко ягон мошини арзонтар ҳам тиен болои ҳам суюм тиен мумкин варианта қабул кунака нем бародаро Астраҷи караван солиш чанда солиш 2001 мотор инжектора газ бензин ҳар душ кор мекуна кондитсионер кор мекуна фрион надора кондитсионер 4 баллонаш мақсад 80-70% бигем хато намекунем документ солона дора утилизатсия дора не ҳолати берунаша нигоҳ мекунем нигоҳ кунем мақсад караванҳо бисёраш инаи ҷоҳошон мекафа ҳолати багажеш фарош ина дарои қафо ручнояй чихол задагӣ тайёр фақат шофёр алиш кардан дар карда дари пеш электропакет будай ина майтафон механик чихолои пеш я моторша мебинем ина мотор инжектор аккумуляторш чашкиёш бародаро ина фигураи пешеш гази евро 4 дора чанд сум гуфти ака 66,000 бо муомила дора муомилае ки як хел гуфти гапо 1000-2000 не муомилаи хуб мекунам мақсад ака алиш ҳастай алиш варианти алиш нестай номро чанда ака 918 56 занг зане ҳатман муомила дора ака да срочно сунда кора бародаро Toyota Yaris солиш 2008 мотори ягай IT кора кам мехӯрам мумкин ягон 5 литр 6 литр ё 4 литр бихӯрам документ солона 10 моҳ дора нигоҳ кунед ҳолати берунаша ина тамошо мекунем мошин вагона як даст гаштагиай ҳоли краска хеле чиз усто шидагӣ нестай мошин 4 диска заводскои хичай моҳи декабр ина ака даромадагӣ мега багаж ои ка ака берунаша нигоҳ кунем ина багажеш майда ҳами барои корбори хона аҷоибодай ина багажеш ҷои я запаска ҳами ягон майда чӯйда ина запаскарам доштай ина ҳолати салонша мебинем ози нигоҳ кунед дари қафо ручнояй дари пешам ручнояй ина даронаш механик мошин вагон даромадагиай моҳи декабр як даст гаштагиай чанд сум гуфтид ағо 70,000 бо муомила дора алиш намешава номро чанда яка 908 98 89 50 занг занен ҳатман муомила дора мошин вагона яко нигоҳ кунед сечка солиш 94 мотор як г8 простой коробка механика утил ҳичи надора документ солона надора транзит на воздух кардагӣ тайёрай 4 баллонаш хай 60-70% бигем хато намекунем 4 дискаи простояй наберунаш газ доштай ина километраш запаска доштай ина дарои қафо электропакет чихол задагӣ дарои пешам электропакет магнитофон ҳама чӣ тайёрай чихол задагӣ тайёрай кубиё акае гиҷо шидамӣ чанд сум гуфтӣ
38 ака бу муомила. 38000 бо муомила дора. Алиш намешава. Алиш не ака. Алиш намешава. Номро чанд ака? 85 805 62 62 67 67. 67 67. Занг занед ҳатман муомила дора ака.